фасли зимистонро бе боридани барф тасаввур намудан ғайриимкон аст, хусусан дар тоҷикистони кӯҳсор ки боридани барф табиию маъмулӣ мебошад ва ба назари мо ҳамчун ҳодисаи доимии табиат оддӣ менамояд. вале ёдовар шудан зарур аст ки ин мӯъҷизаи пурасрори табиат то ҳанӯз аз тарафи олимони табиатшинос пурра омӯхта нашудааст ва асрори зиёде ба инсоният норавшан дорад ки мо ин маврид оиди далелҳои аҷиби ба даст овардаи олимон маълумот хоҳем дод. тақрибан 50% аҳолии ҷаҳон ҳеҷ гоҳ барфи воқеиро надидаанд. аз ҷумла сокинони кишварҳои Филиппин, Панама, Нигерия, Куба, Мали, Бруней, Малайзия, Зимбабве ва як қадор ҷазираҳои Фиҷи, Ямайка танҳо барфи сунъӣ ва ё акси барфро диданду бас. маълум гардидааст ки ду барфаки ба ҳам монанд вуҷуд надорад. тавре ки физик Ҷон Нелсон мегӯяд, миқдори шаклҳои геометрии барфакҳо нисбат ба миқдори шумурдашавандаи атомҳои кайҳон зиёд мебошанд. барфрезаҳо аз 95% ҳаво таркиб ёфтанд ки ин ранги аввалияи онҳоро муайян мекунад, яъне ранги сафедро. дар аксарияти ҳолатҳо барф сафед аст, вале бо вуҷуди ин баъзан он ранги дигар мегирад, масалан гулобӣ ё сурх. ин бештар дар баландкӯҳҳо ва минтақаҳои қутбии замин мушоҳида карда мешавад. ба он якҳуҷайраҳои сабзи баҳрии хламидамонӣ ки дар ин ё он минтақа нисбатан зиёд аст, ба тағйири ранги барф боис мегардад. соли 2006 сокинони штати Колорадои Иёлоти Муттаҳидаи Америка шоҳиди бориши барфи сурх бо таъми тарбуз гардиданд ки ин боз ҳам натиҷаи миқдори зиёди якҳуҷайраҳои сабзи баҳрии хламидамонӣ мебошад. ҳамчунин рангорангии барфро сокинони минтақаҳои Россия ва Камчатка низ мушоҳида намуданд. бинандагони азиз, далелҳои аҷиб дар бораи барф зиёданд ва шумо метавонед дар идомаи барнома бо дигар далелҳои аҷиби барф шинос шавед.